душанбе лайф тақдим мекунад. дар нақшҳои асосӣ Дустмурод Шарипов, меҳрангези Убайдулло, Фирдавс Ҷамолов, Ашурали Холов, коргардон Фарухи Ашурзод, муаллифи сценария Ашурали Холов. филми тақдир. یا بسم الله. дар ҳақиқат дар ин 10-15 соле ки мо дар ватан набудем, ин ватан хеле обод шудааст. дар бӯи ватан ҷонаме. салом алайкум ака. мекунад чархотона тоза кунам? не, лозим нест, тоза аст. битем, ман ба пул эҳтиёҷ дорам. ба пул эҳтиёҷ дорӣ? ҳеҷ гап не. марҳамат. ман да пул натем. ман то кор накам сум намегирам. ман гадо нестам. ой додар, ба назди ман биё. гӯш кун. ана ин оинаи пешро дидӣ? бо ана мин фарҳои пеш тоза карда бишад. хоб? ака иллата барои лабавой нест, барои чархо аст. барои чархо ҳаст? майлаш тоза бикун. ту падару модар дорӣ? бале, модар дорам. падар чӣ? падар не. модарам мегӯяд ки вақти ман дар бадни ӯ будам, падарам моро тарк карда рафтам. модарат чӣ кор аст? модарам кор намекунад, бемор. маҷбурам ман кор карда тавбат кунам. лаънат ба чунин падаре ки ин гуна фарзандро партофта рафтааст. гӯш кун, чӣ ном дорӣ? фирдавс. фирдавс? номи ман Дустмурод. биё ҳарду ошно мешавем. ана ман ба ту кӯмак мекунам. аз ин рӯз мову ту ошно кун. марҳамат. дунёро бубин. баъзеҳо аз фарзанд безор, баъзеҳо дар нухуни фарзанд зор. номадро чӣ гуфтӣ? фирдавс. фирдавс, ту дар ягон ҷо намехонӣ? мехонам. аз сари то абед мехонам, баъд кор мекунам. хонаатон дар куҷост? кӯчаи рӯдакӣ. кӯчаи рӯдакӣ? маҳаллаи поён. модарат чӣ бемор аст? модарам рагаша наметавонад, маъюб аст. хоб, фаҳмо. мо акнун рафта модаратро ба беморхона мебарем. чӣ гуфтӣ? дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунед? зудтар модаратро гирифта биё. кӯмак лозим нест? не.
мавзӯ на? фалозонат. то кай муносибатҳои мо ин хел давом мекунад? чӣ? то ба ман ваъда дода будӣ ки тӯй мешавем. тӯй? чӣ хел тӯй? ман фардо сафар дорам. чӣ? чӣ хел сафар? аҳволи ман чӣ мешавад? ту метавонӣ маро фаромӯш кунӣ? мавзӯ на? ба ту чӣ шуд? чӣ? боз мепурсӣ ки ба ман чӣ шуд? ҳар он чизе ки мебинӣ аз паси ту шуд. охир чӣ хел? ту медонӣ ки баъди аз рафтани ту ба сари ман чиҳо омад. барои чӣ омадӣ? салом падарҷон. ман аз ҳамаи корубори то хабар дорам. ман дигар ин хел духтар надорам. падарҷонам. падарҷон. алло, ва алайкум барсалом. ҳа, ман дар кадом парк? хуб, майлаш, ман ҳал мекунам. маро бубахш писарам. نه
дар дунё ҳама намуди инсонҳо ҳастанд. баъзеҳо хубанд, баъзеҳо баданд, баъзеҳо хубӣ мекунанд, баъзеҳо бадӣ мекунанд. вале шумо тифлон гунаҳгор нестед. набироҷони ширини ман, дар ҳаёт ҳама инсон хатогӣ мекунад. мо инсонҳо бояд хатогӣ якдигарро бубахшем. омадӣ духтарҷон, духтарам, маро бубахш. ташаккур падарҷон. духтари азизам. очаҷон, ман нафаҳмидам. шумо айдгариятонро мешиносед? писарам, ин қиссаи дуру дароз аст. ман баъд ҳамашро ба ту мефаҳмонам. аз пештара камтар нақштар шуде? аз пештара хеле беҳтар шудам. хан бемории тарбот ҳамин хел беморӣ аст ки бемории дуру дароз аст, лекин шифоёбандаи шумо ҳамин табобатҳоятонро давом тие, иншоалло нағз мешавад. фақат шумо бояд ки асабоятонро нигоҳ доред. ин аз асабоният бисёр вобастагӣ дорад. ҳар зиндагӣ мушкил аст, аммо мо бояд кӯшиш кунем ки асабоният нашавем, доруҳоро истифода баред, иншоалло шифо меёбед. ана ман боз якду доруи нав навиштам. танҳо якташ сӯзан дору аст, дигараш ҳамаш ҳабсу ва таблетко мехӯред, иншоалло шифо меёбед. ташаккур духтар. ташаккур духтарҷон. дӯстам, ба ман бидем. меҷураҷон, ман гуфтам ку аз ин рӯз пас мо дӯст ҳастем. ман худам мегирам. писарам, ин дӯсти ту нест. ин ҳамон шахсест ки 13 сол пеш маро фиреб дода буд. ин падарат аст. хуб, тамошобинони азиз, ин гуна филм агар ба шумо писанд бошад, пас лайкро зер кунед, то ин ки мо чунин филмҳоро зуд ба шумо пешниҳод намоем.